мардум мегӯянд ин майдон холӣ ва бесоҳиб нест ва сохтмони баландошона наврасони гузарҳои ҷӯи боло, мулдон, гузари эшон ва саидонро аз варзишгоҳ маҳрум мекунад. اینجا بسکتبال و والیبال بود من این خواستگی اینجا فوتبال و چیزهای حربی و ها مسابقه همش همینجا گذشت. این طرفی دایراندا غیر از همین استادیوم دیگه استادیوم نیست. падару модарон бори чандум аст ки ба радио озодӣ рӯ меоранд ва мегӯянд хоҳиши онҳоро касе гӯш карданӣ нест ва ин баҳс 3 моҳ боз идома дорад. ҳоло майдонро барои сохтмони бинои баландошона омода мекунанд, вале аз наворҳое ки сокинон 3 моҳ пеш фиристоданд дида мешавад ки наврасон дар ин ҷо ба бозиҳои варзишӣ машғуланд. ин ҷо ба мактаби рақами 2-и шаҳр наздик аст ки майдончаи варзишӣ надорад. ҳарчанд майдони тахрибгардида расман марбути вазорати маориф нест, онро чандин даҳсола ҳамчун варзишгоҳ истифода кардаанд. инро бахши маорифи шаҳр низ собит менамояд. аз давраҳои солҳои 1980 то соли 1990 майдончаи варзишӣ тобеъ ба муассисаи таъсисони рақами 2 буд. вақте ки дар ин майдончаи варзишӣ ҳам майдончаи варзишӣ буд, ҳам майдони ҳарбӣ буд. манучеҳр валиев соҳибкори аз шаҳри исфара мегӯяд тибқи як қарори ҳукумати шаҳри исфара охири моҳи январ ба ин замин соҳиб гардид ва нияти сохтани маркази маишӣ ва истиқоматиро дорад. дар қарори шаҳрдории исфара ҳам навишта шудааст ки ин қитъаи замин ба манучеҳр валиев барои сохтмони 2 адад хонаи истиқоматии замонавӣ ва бинои истиқоматии бисёрҳуҷрагии баландошона дода шавад. вале ҳоло бо шикояти сокинон ва баррасии додгоҳ сохтмони он муваққатан боздошта шудааст. یک ماه پیش کار شد داشتگی اگه که کار تاکیدی نمی‌آوردیم یک ماه بعد اگه که کار ساختمانی دسترسیش نمی‌شود بود حالنامه‌ش برآورده داد ولی ما سرتیفیکات گرفتیم و سرتیفیکات جز ساختمان دیگه سانی کار سر می‌کنیم. сокинону волидайни мактаббачагон шурӯъ аз мақомоти маҳаллӣ то ба дастгоҳи президент номаи дастаҷамъона навиштаанд. додгоҳи маҳаллӣ баҳсро ба фоидаи соҳибкор ҳал кардааст, вале падару модарон талаб доранд ки қарор бо назардошти манфиати ҷомеа ва мактабиён бознигарӣ шавад. бунёди биноҳои баландошона солҳои ахир ба монанди гӯшаҳои дигари тоҷикистон дар исфара низ афзуда аст, вале сокинон мегӯянд сохтмони биноҳои нав мавқеи зисти онҳоро танг ва тақсими обу барқро мушкил мекунанд. масъулони шаҳрдорӣ мегӯянд аксари сохтмони биноҳои нав тибқи нақшаи генералӣ сурат мегирад ва аҳолӣ аз ин пешрафт истиқбол мекунад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри исфара.